бародарои азиз, агар шумо хоҳед ки чунин кортҳои зебо дошта бошед, ба силкаи зери видео буда даромада корт заказ кунед. Ба тамоми шаҳрҳои Россия ройгон бе пул да шумо доставка мекунед. Ба ин карта ба Тоҷикистон, ба Ӯзбекистон, ба Қирғизистон бе поиз Айросия пул равон кардан осон аст. Картаи Тинькофф хубиҳои бисёр дорад. Шумо метавонед танҳо ба рақами телефон тавассути барнома ба Тоҷикистон, ба Қирғизистон, ба Ӯзбекистон бе комиссия сум равон кунед. Шумо дарҳол мебинед ки чанд қадар пул бо пули миллӣ мегузарад. Як хуби дигаи картада чи аст? Шумо метавонед барномаи бонкро бо забони тоҷикӣ, қирғизӣ, ӯзбекӣ, русӣ истифода баред. Кадоме ки русиро намедонад зиқ нашава. Дар рақамҳои дар экран буда занг мезанед, шуморо бо дилхоҳ забонатон қачистон суҳбат мекунам. Аз силкаи зери видео буда як картаи Тинькофф Black заказ мекунем ва хубиёша истифода мебарем. барои ки калай арусалё кар курбо халай энергетикаш қирлум балай мепарим мерим Лас-Вегас да таги забонмон Лас-Вегас нигеру шок да ғалтидан вақти халтаи носман дидан хита кинона ки духтарак мустаг нест мешем бедарак пули шота бизаварак ой хурде миллионер гирифти месилионер гирифти мара диди хтара ток задай я бачаура чок кадай бачар бачой қоқ задай ором ша симбо мара гам на тием полётаю ранга ки терани самолётаю ме пара суеро вуджуд мания Бенджамин замино тарих сагия мара канда азоб дилла акмарда китай пешт мерам чуле зехтер мега ки мателай ираbe фигураш ранги сателай дандунуш ранги шохи ай качбелай датико байфет фасунай ира ай пеши бини ранги шайтонай дигунаш меган ҷонунай ира оптишгана калунай бутари мара набесон денагиёма нахезон шаплоқ мезанумай пари чодае мара ғам натием полётаю ранга ки терани самолётаю ме пара суеро вуджуд мания Бенджамин замино тарих сагия мара канда азоб дилла акмарда китай пешт мерам